очаи шумо як хӯроки хушро хӯрда наметавонад, дастошон меларза, ҳама ҷошонда мерезонанд, шарманда мекунанд пеши авлодо. духтарои амаки, хезин, аммо дорутона гирин хӯрен. Як дору чист ки хиста гирифта наметавонед? фақат дуо кӯ ки модаритам ҳамхе бемор нашавад. ира фаро Раҷабали Ибронӣ. келин ҳамун дороҳои мана биёр. хезин, аммо дорутона гирин хӯрен. Як дору чист ки хиста гирифта наметавонед? шумо кампиро ҳастанд, хубанд, корашона мекунанд, дорушона мегиранд, мехӯранд. я обатон чӣ обу дорутона гирифта хӯрда наметавонед? чӣ хеле шумо безорум кардин. рӯздарӯз дору ти вай ти рӯзу метен наметен. ин мардак ин қадар дер кард. соат 3 шудест. занг задам, ҳозир омадам. ин ҳозираш кай бошад? занак омадед марда? бале занак. қа дер кардед шумо? охи дер карда истодаем ба хонаи очам. охи дер шуд, мумкин нест очам асабӣ шуда. шумо медонед ки давлен дорад, давленашон баланд мешавад. ҳоли рафтан дар кор, майда чӯйда тор гирифтан дар кор. занак ҷон, ман ҳамаи чизои гуфтагита қонуну қоидааш хати зиёдтиш хати харид кардам, дар дохили мошин мондум. ба ҳамин хотир дер шидай занак ҷон. бисёр кори хуб кардӣ мардакҷон. тез равед, он либоси соз пӯшен рафтем. давид равед. хуб занак ҷон, дар номи ҷонам занак либосои модара дарҳол иваз ки ягон либосаки хубаш пӯшона ки меҳмонӣ ай. чӣ? охи мардак, очаи шумо куҷо мераванд? бо мо намераванд? занак, гӯшҳод мешунавад чӣ гуфтам та? мо чихе модара дар хона танҳо мемонем, меҳмонӣ мерем. зодурӯзи модари та мерем, модари ман дар инҷа танҳо. охи медонед тамоми авлоди мо ҷамъ мешаванд дар он ҷо. очаи шумо як хӯроки хушро хӯрда наметавонад, дастошон меларза, ҳама ҷошонда мерезонанд, шарманда мекунанд пеши авлодо. духтарои амакӣ меоянд. радноиҷонои ман як лаҳза ба диққати хоҳарон, модарон ва апаҳои азиз мерасонем ки ширкати Фаберлик барои шумо шароити хуби корро фароҳам овардагиаст ки шумо метавонед дар хонаҳотон нишаста намхоҳед телевизор тамошо карда, кору фаъолиятихтона, бизнесихтона пеш бурда, моҳ ба моҳ маошҳои хуби баланда ба даст биёред. барои ба кор қабул шудан шуморо на дар забони хориҷӣ надонистан лозимай, на диплом доштан лозимай, на гуфти ҳам гапҳо ягон каса илтимос мекунед. барои ба кор қабул шудан шумо чӣ кор мекунед? ватсапи ин апаи фароғатбону старши директори ширкати Фаберлик апаҷони мо. ватсапиш мондагиай рақамчинӣ мекунем, сахранӣ мекунем. дар ватсапиш салом алейк менависем, айноми Раҷабали Ибронӣ. апаи мо офисам дора, метавонед ки бирен дар офисиш қатиш ҳам суҳбат шед, ё метавонед ҳамин ватсапиш апаҷони моро салом алейк бинависен, айноми Раҷабали Ибронӣ. нақта ба нақта ҳамаи кора, нозикиҳои кора бепул шуморо мефаҳмонад. одамое ки мисоли гап ки коргари давлатен, шуморо метавонед дар палинтелни кор кунед, маош ба даст биёред. донишҷӯ духтарако, шуморо метавонед ки банависен, кор кунед, мақсад сум ба даст биёред. хулосаи гап ки ҳама каса дар ватсапи апаи фароғатбону менависем, апаҷони мо ҳама чиза шуморо нақта ба нақта мефаҳмонад. ҳаматонда барори корхонам. очаи шумо як хӯроки хушро хӯрда наметавонад, дастошон меларза, ҳама ҷошонда мерезонанд, шарманда мекунанд пеши авлодо. духтарои амакӣ меоянд, ҳама авлодои мо ҷамъ мешаванд. ман шарманда мешавам, ман изо мекашам, намехоҳам очатон қати мо равад. шарм медорӣ? боиси шармандагӣ ай? модари мара дастош меларза, ай сабаби бемор будан и боиси шармандагӣ ай? занаки абла, ӯ дардира ки аллоҳ мета, ӯ ягон ҷои шармандагиш нест ай. фаҳмидӣ? фақат дуо кӯ ки модаритам ҳамхе бемор нашавад. ира фаромӯш накӯ. модар агар дастош биларза, қуввати қудрати ӯйра надошта боша ки як қошиқа бардора,
неки фаромӯш нака ки дуош қуввати қудратеро дора ки зиндагии тира 10 бал биларзонад. Rajab Ali Ibroni.